Ман момаи Осия. Осия якум сол, 2 соле ки касали рагай. Якум сол нафаҳмида, мо ира ба дига диагноз қатъи аввал лечение кардем. Ана ки дуюм сол дарак ёфтем, ки 18 декабрда дарак ёфтем, ки касали раг будааст. Ай духтур поли ҷавоб додагиян, гуфтагиян, ки и касали ира мо дига лечение карда наметунем, фақат сум калон дар корай. Духтуро ёфт шидагиай Россияда, ки ваъда кардааст, ки 1 миллиони урусӣ қатъӣ метавонам лечение карда. Илтимос мекунем, ки моро ёрдам кунем, ҳами Осияра барем, лечение кунем Россияда. Номрои картаи Сбербанк муна ҳозир такрор мекунам: 42 76 38 01 51 82 18 86.